على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله أعذب منهل ننعم به من مورد لمن استقى قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайр боша. давоме ки ман аз дидорбинии духтаро буромадам, ҷамъомади мо тамом шид ва ман бо бигем ки бачаи акам оилаш якҷоя ман хостам ки шаҳри Москвара барои ман нишон битиян. баъди ӯ духтаро ман қати ҷиянам қати келин моштам, ҳамсӯҳбат шудам. ана баъдан ба тамошои шаҳр буромадаем се каса. ма ино бигем ки хеле шида якчанд сол ши зиндагӣ доран, уже ҳамаи ҷои Москвара медонанд. шояд барои ягон кас и нодидагарӣ боша, шояд барои ягон кас и дики боша, ҳар гап менависанд. барои ман хушбахтия, бовар кунед. аз ҳар як ин манзараҳо, аз ҳар як ин зебогиҳо тамошо карда асаб ма ором кардам. бениҳоят мада маҳқул шид. шаҳри Калон обод, зебо, ҳама ҷо орому зебоя, лекин боз зеботарин. аз ҳар як сонияву минуте ки дар шаҳри Москва будам истифода бурдам. пушаймон нестам. корма дӯст медорам. бисёритон номерои мара мепурсед. ма дар ҳамаи видеом қариб номерома мондагӣ. марҳамат, мана номерои ма дар рӯи экран. танҳо ватсап, имо, вайбер ҳама чӣ дорам, лекин успед намекунам. танҳо ватсап кати кор мекунам. ба тамошобинони азизу меҳрубон, занҳои азиз, хоҳиш мекунам эҳтиромона занг назанед. танҳо бинависен, ман шумода ҳаматонда успед карда ҷавоб медиҳам. занг кати успед намекунам. занг ки мезанед успед намекунам ҳамада ҷавоб дода. ана михел кор кардан мехоҳем, марҳамат, мана номерои дар рӯи экран мебинен. номерои ватсапи май бинависен. хулоса тамошобинони азиз, мехостам ки Красный площадь равам. рафтам, тамошо кардам, аз тамоми зебогиҳош лаззат бурдам. действительно худованд ҳамин қадар нушу неъмат, ҳамин қадар ҷойҳои зебо, ҳамин қадар чизоро офаридагия ки мо албатта фикри ӯ дунёмо намо намекунам. намозу рӯзама мехонам, лекин худованд гуфтагия ки вақте ки пул кор кардӣ, шароитат мераса, вақта хуш кун, ягон ҷо тамошо буро, киртаи кӯҳната нав кун, хонаи кӯҳната нав кун. ин охир аз дини исломӣ хидмонай. барои ҳамиқа манам аз лаҳзаҳое ки барои ман компания Фаберлик додагия ки шароитам ба ҳамаи чӣ мераса истифода бурда тамошо кардам шаҳра. ин ҷое ки ман рафтам ҳамаш аз тарафи компания буд. фақат сайру гашти ман айшоти худам бигем. ранги як афсонавӣ, зебогиҳош, ҳама ҷош бениҳоят хушрӯ ва миннатдории хидмат ба ҳар як тамошобинам мерасонам. барои комментарияҳои навистагитон, барои суханои хуб, бад, ҳамаш қабул бо ҷони дил. ҳар як негативе ки менависен бо вай барои ман мотиватсия метиҳад. буд смсҳо, комментарияҳое хондам ки хоҳ агар миллиардерам шавӣ, бешавҳар зиндагит маъно надора. ман намегӯм ки бешавҳар зиндагӣ маъно дора. не, албатта шавҳар ин сутуни хонадон аст, ин
он чизе аст ки одам мақсад хушбахтии худша действительно эҳсос мекунад. лекин ман аз зиндагии худ розӣ ҳастам, сар то охир аз зиндагии худ розӣ ҳастам ва беҳисоб худоро шукрона мекунам ки барои ман ҳамин гуна зиндагиро лоиқ дид. ба ҳамаш беҳисоб шукрона. Сами главни корум нағз хонада, фарзандом наздамда. кори ман коре ҳаст ки аз тамошош сер намешӣ. куҷое ки набошам корум дакистамай, телефонум дакистам, кор мекунам, мегардам, мехӯрам. чизе ки хоҳам аз таҳти дил. Сами главни беминнат. бовар кунен ҳамин чиз дили мара гирифтагӣ буд ки и пули май пули ту нест, и хонаи май хонаи ту нест, нахоҳӣ чортарафт қибла. ҳамино аллакай бовар кунен нафасгир мешам, аллакай ҳами гапора мефаҳмам. уже анакун хушбахтии ҳаёта дидестам, беҳисоб шукрона мекунам. Аягом чиш ношукрӣ кардагӣ нестам. Аз аввал бо ман ҳастен, тамошо кардагиен, дидагиен. Подписчиконе ки наве ки ба канали мо шумо пайваст мешавен, марҳамат дароен аз аввал тамошо кунен ки ман чӣ гуна рӯзҳо доштам ва имрӯз дар кадом қуллаҳо ҳастам. ҳамаш бо розигии худованд. ягом ҷо саросима шудагӣ нестам. имрӯз омадаву пага ба ин рӯз расидагӣ нестам. зиёда аз 10 сол азоба кашидагим, ана баъд ба ин рӯзҳо расидагиям. баъд навори гузашта ман гуфта будам ки Новосибирск да офис мекушам. ҳо шумо нағз фаҳмиден. ман мехоҳам ки абрад Новосибирск равам, барое ки ман аллакай Новосибирск заранги да Тоҷикистон омӯхташидагӣ бариншдагӣ. ман уҷа 10 сол гаштагиям. уҷа ман модарам, хештаборам ҳамаҳаму ҷаҳан. ва аз ҷое ки ман регистратсия шудагиам дар компанияи Фаберлик, ин Новосибирскай менеҷеро кати муомилаи хуб дорам ва мехоҳам ки абрада Новосибирск рафта фарзандома ягом и ҷои мо ранги қишлоқай уҷада ман мехоҳам ки фарзандома масҷид дамонам, қироати Қуръона ёд бигиранд, машқ дамонам, овозӣ дамонам. орзу ҳавасом бовар кунен саршавӣ дора охир не нисбати фарзандом. ва офиси худма букушам, интернет магазини худма букушам. мехоҳам ки фақат пешравӣ кунам, ҳушма ба фарзандом бигирам, барои беҳбудиву пешравишон ҳаракат кунам. паго билет дорам. ма да куҷо гаштам. ишав гуфтам хона мерам, ҳама кӯчаҳои Москваро раҳ мегардам. тамошо мекунам, просто асабма ором мекунам. телефонам интернет надора, смс нест. интернетча киштагием, просто видео от души гаштан. ай Москва мо путешествие расар кида. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل نجع به من مورد لمن استقى. قد صانه رب العباد بحفظه وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن. тамошобинони азиз, боварии комил дорам ки наворе ки ман кардам шабона зебогиҳои Москваро барои шуморам писанд омад. марҳамат, тамошо кунед, шуморам ҳаловат барен. худованд ҳамаи шуморам ба орзуҳои дилтон бирасона. чӣ орзуе ки дар дил дорен ҷомаи амал боша. вақте ки одам ба орзуш мераса, дигар ягом сухан, ягом одам
вая дилша шикаста карда наметона. аллакай ия ман аз таҷрибаи зиндагии худам дидам. бисёриҳотон навистем ки сайда аку метавонӣ ки ҳаҷ бурай. алҳамдулиллоҳ, яке аз орзуҳои ман зиёрати хонаи худовандай. албатта ин сурпризай барои шумо. ба рӯзҳои наздик мерам, иншоаллоҳ. қатъи ки мерам сурпризи калонай. иншоаллоҳ ҳамаша видео мекунам, бо шумо мебинед. ҳаҷи умра каданиям. او قیدیگش نمونده تماشابینا. هر آن دعاهایی که شما در حق ما کردی همش جامعه عمل پوشیده است. رحمت برای همه شما، برای دعاهاتون. هزار رحمت، به حساب شکرانه الله میکنیم که امروز شما با من هستین. هر کجای هستین خداوند نگهبانتون. تمام پوزیشن امروز با انجام رسید. حاجبو کافه میرم. ساعت 2 شب مسکو. Вот так вот. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хушомаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз числаи 5 октябрай. ма аэропорт рафтестам. гилакома ак намебарам, гилакои хушрӯма. шавхела гаштам, омадам, дам гирифтам. ана ин гилакои мара бине охи. милум намешава ёрамонаму хай. ёрама чихе мебарам. хай падаркои духтарова гирифтам. падаркоо мана иноя мебарам. падаркоо ҳама шоколадай. ҳазор раҳмат духтаро барои шоколадатон. инаи пакета барои апай фарангизҷон тайёр кардагӣ мерам. ҳозиқатишон хайри хуш мекунам ва ё имрӯзам да ҳамиҷа мемондиям, да ҳами гостиница. барои ма роҳи сафед да ҳаққи ман дуогӯ боше ки ман соқу саломат рафта пеши фарзандакон да бирасам. тамошобинони азиз, аллакай мо дар роҳ биромадем. ҳаво боронӣ, ҳавои абр, лекин беҳад пробка калон, пробка бисёр дар шаҳри Москва. ним соати нараҳа, 1-2 соат да мерӣ. бигем ки ман 3.5 соат пеш биромада будам. бигем охирон одаме ки ма да самолёт сувор шидам. аллакай объявление додам, як ҳофта иста будан. ели самолёта успед кардам. вақтам бениҳоят хуш гузашт. ҳазор раҳмат ба Зайнабҷон. ҳазор раҳмат ба ҳамаи шумо ки бо беҳтарин комментарияҳо нисбати мо навистен. ҳар як комментарияҳои шумо бо моро қувват метиҳад. баъд пурсидем ки ман дар куҷо зиндагӣ мекунам. дами момент ман дар Оренбургский област, город Медногорск зиндагӣ дорам. барои румтури хона пурсиден. обязательно ман мекунам. обязательно иншоаллоҳ ирӯз пага ман румтур мекунам. барои шуморо обязательно ҳамаша нишон метиҳам. раҳмат барои дуоҳотон. бениҳоят дуоҳои хуб менависен. ана мехоҳед тамошобинони азиз, аллакай мо омадем аэропорти Шереметова. беҳад аэропорти калонай. якум борам буд, лекин кӯшиш кардам ки хидма гум накунам. пурсидам, куҷое рафтам, қадам задам, пурсидам ки ягон минуту вақту соатам бигем ки беҷавоб нагзара ва бефоида нагзара. ана иҷа тамошобинони азиз, аллакай ман расидам дар Медногорск, дар шаҳри Орск ман фуромадам. دیگه دلش برای چی ویدیو نکردم. چه خیلی گفتم آخرین شخصی که در سمالیات سوار شده ما بودم. دیگه نمیدونم همه خیلی دویده پاکتون در دستم. چه خیلی در سمالیات سوار شدم. همین سوار شدم و علاقه پرواز کرد. 2 ساعت و 50 minut در شهر اورسک رسید. فرامدم، تاکسی گرفتم. من در تاکسی ماشینی خودم کتی نآمده بودم. تاکسی کتی آمدم. انا یک تا باگاژ کردم سومکاما. багаж кардам, иноша ручной гирифтам. Билетам бе багаж буд. бо мегӯям билет аз тарафи компания бе пул буд. ана мехоҳед тамошобино, ҳазор раҳмат барои дуоҳои нектон. иншоаллоҳи раҳмон. ана орзуҳои ман бисёрай, планом бисёрай, ҳамаша навистагиам, ҳамаш оҳиста оҳиста шидестай. шуморо бехабар намегузорам. шуморо мара зиқ накунен, комментариҳои ҳархела нанависен. кӯшиш мекунам ки баҳри дили шуморо кушода кунам барои наворҳои навбанавам. ана ин пешвозгирии апайҷонаки ма, қатъи апай рудоба, торта апай рудоба овард. ҳазор раҳмат барои торташ.
то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон. Тамошобинони азиз, сарбаланду хонаобод бошен ҳар куҷое ки ҳастен.